Спалишный Габназ Абдурахмон, наша Швейцария. А как Габани Хмон, Швейцария, Тоджика мои, Германия, при Тоджика, да, Азор, Тахрибан, Тоджика, Швейцария, да, Кучискнан, Кучискнан, куда уджа Камарабиуан, Человек леджа Бзошуна Камара Йофтян, Человек Мада Хабара Сундан, куда уджа Бадмара Бзобиуан, Кубевини. خب عبدالرحمن باردار به کورش دیلش کردم خب انشالله افی کم کرده سکوبرد بله انشالله لی چیز میکنم زیادتر میکنم نه باردار اگر من چیکار میکنید میخونم زندگی میکنم بلاگر موضوع ولی روزان از این بومال انیکترش میکنم تا دوجا چی خیلی افتن چی میگن که نمیدونم نمیدونم چی خیلی افتن نمیدونم چی افتن گفتم آخه من یا آدم یودی من باید کسا خودم بخوام باید کسا میوم که KGB امروز قدرت داره آخه بارداران عزیز نه و شرمندگی های ما آخه آدم چی میگن آدم قدیگه میزنم من شب تو ساعت شب جا نیخش میکنم ماشاءالله چی میگن آدمی که در کار شوه من مثال کفتگیم رو سیگه پا بگم کی را نیفتم من امروز سای اومدی را نیفتم اومدی را همون هم امروز نیفتم مرا نمی خدمت اموده تاجیکستان و گالونی روزسک یکنی ماه کفتگی میدونی یکنی ماه کفتگی یکنی январь 2019 سال تو موی فеврал 14 февраля تقریبا 14 феврал да через баче амаким баче амаким қадисура мундаги буда хона баче амаким шунафтан хона амаким гуфтан баче ки гуфтан баче амакишо баъд амихе ёфтан мақсад я бибинед у галони розки тоҷикистон яъне мисолига барои чӣ мегӯянд шахсияти маро маълум кардан чи дастия ҷамъ кардан информатсия ҷамъ кардан дигару дигар ҳамин сабаб хай мегӯям ки бесаводам ҳамин калоншон сар кардам ҳамаш бесавода ки ҷуда хондаган охир рафтаги я академияи россия да хондаган на россия чизора на дигару дигараш оли худмон мо ҷавонон иншаалло ки уровенша ба дигар дараҷа мебардорем ва ӯ чӣ мегӯянд оянда дар ҷавонои ёши худмон ба давлати россияи хунасухта равоӣ намекунем россия охи чем славится россия да ҳаёти чи соф дыздову намо чӣ мегӯянд вор законову соф ҳамин ғурата алкашигари хати тамам среди всех таджикских блогеров ты заслуживаешь большую аудиторию чем те джахили хоб джазакамаллаху хайран я хочу ну, будет лучше, если я на таджикском буду дальше разговаривать. Надеюсь, что вы меня поймете, доктор Тахиров. Хоб, мефамунам. Имрӯз ман аҳамият додам блогерии тоҷики ҳастанд ки 250 000 подписчик доранд. Типа 270, 210, 220 000. Чен има мисол чиз надорам. Чӣ мегӯянд? Тамошобин мисол. Аммо мисол ман медонӣ, не? Хайр ки аввал да метарзиданд, зиёд метарсиданд подписаться кардан, ҳозир дигар ки прям боштаган. Подписаться кардем, тақрибан 50 000 подписчик дорем ба YouTube. Аммо просмотрҳо мисол аст чанд ҳазория. Фаҳмидем? Аммо гап барои ҳукумат дорон Тоҷикистона да просмотр набудай. Гап да подписчик дай. У чанд подписчик дора. Фаҳмидем? Барои ин рӯзои оянда бояд объявить кунем ки бародарон подписаться кунед ки подписчик кам доштаем ин ҳукумат аҳамият намедодай. Ана баъд вақте ки мисол ягона медонам 150 200 000 подписчик дошта бошӣ, просмотрҳои 150 200 000 ки чӣ шава боша дар чӣ хеле ки ма ҳастим рӯз зиёд ҳатто баъд уже як қувва мешавида барои ба Трамп як соперник нигоҳ мекунад агарчи баъд директ ҷавоб наметӣ хоб мегӯям то бародарони азиз ман рости гап шояд зиёди одамо надонанд чунки ман худам намедонистам да рости гапа бигӯм субҳаналло ку шумо да агар дар як рӯз мисол 500 смс фақат дар инстаграмтон нависанд чӣ хеле мешавем фақат дар инстаграм 500 смс нависанд аллоҳ аз шумо розӣ бошам ман валлоҳи ку ганда хурсанд мешавам ки мисол як видео мешава уже чанд нафар ман дароӣ мекунам ман информатсияи зарурам мегирам алҳамдулиллаҳ яъне чисто физически ман успех намекунам фаҳмидем аданка чисто физически успех намекунам абдурахмон боёчи ба дасти чапа мехӯрид ин ёзи дасти чап май зеркальное отражение бода резерв навад небодар кӯшиш мекунам эътиқодта нагардонам иншаалло не ки гӯш кунед охир як гапи дигаре ки охир субҳаналло ку намешава одам чӣ мегӯянд бехато субҳаналло намешава касе ки ҳамин одаме ки фикр кунад ягон одам дар ин дунё ҳозир вуҷуд дорад
беҳтарини онҳо шахсе ҳаст гуноҳ мекунад ва пас аз гуноҳаш бахшиш мепурсад, тавба мекунад, тавбакунанда. ҳамин сабаби илтимос, яъне ки бидонед ки ман гуноҳ мекунам, яъне ман гуноҳ дорам, мисол субҳаналлоҳ, гуноҳи ман фақат байни ман ва Аллоҳи мақсад. ва ҳамин сабаб субҳаналлоҳ чӣ мегӯяд, ман ранги ҳар як мусулмон тавба мекунам. ман намехоҳам ки дар оташи ҷаҳаннам бисӯзам. ман мебошад азоби имрӯз як зажигалкара надорам, чӣ қадр ман тоқат мекунам азоби илоҳиро. ҳамин сабаб бародарони азиз, умедворам ки маро фаҳмидем. ба худ субҳаналлоҳ самесо зиёд шудам чи беламор чӣ гапе гуфтай? Чандин шахсо хандидастанд. Кубиём бихонам. Кайф эмомалӣ. Беламор нависа ки кайф эмомалӣ на фикри мора мекунад, на фикри ӯ дунёша. Бале, фикри хеша боша мекунад. чироли ки мо фаҳмидем, ман гӯш кардам чандин бизнесменои тоҷика, сиёсатмадорона. Короче, да чӣ хеле рӯз мегӯтон. Короче, чандин бизнесменои буданд ки дар гирди атрофи ҳамо буданд, фаҳмидем. чӣ хеле вақте ки мебурои уже сиёра медонӣ ки ту метавонӣ ки сиёра нахел кунӣ. чӣ хеле ки ман дар донишгоҳ мехондам, ки чанд сум мегирад, ки дар чанд сум додагием, ҳамара ман медонам ку мисол метавонам имрӯз бигӯм, чунки озодам. баъд нақл мекардам ҳамо одамо ва ҳамо оиларо ҷамъ мекарда, мегуфтанд ки бикунӣ наматона байни худтон ҳамдигар фаҳмӣ бояд бишава висӯза, шутобо ҳеҷ кай нафаҳма, эмомалиро ҳамон мегуфтад. ва аз ҳамин сабаб бале бародарони азиз, чӣ хеле ки мо медонем имрӯз крупно медизданд $100 миллион. ту чӣ хеле қонун мехоҳӣ дар Тоҷикистон? хуб, яъне ки ту чӣ хеле қонун мехоҳӣ, яъне ки мехоҳӣ, яъне ки саволтон ба монанди ӯе ки ту мисол кока-коларо дӯст медорӣ ки пепсира, яъне ки ту чира мехоҳӣ, на ин ки ту чира мекунӣ, чӣ кор мекунӣ. ман бародарони азиз ҳамчун як мусалмон маънои ислом таслим шуданай. аллоҳ худаш гуфтагия ки мусалмон бояд чӣ намуди қонунҳоро чиз кунад, бихоҳад. ман ҳамчун як мусалмон, ҳамчун як муъмин бо сари баланд мегӯям ки қонунҳои ман қонунҳои осмониай. ман қонунҳои осмониро қабул дорам. қатъи любой кас дар любое время, дар любой давр замон мехезем, баҳс мекунем, дискуссия мекунем. ва то имрӯз одамо коммунистанд, мебахшанд атеистанд, точка зрения худшона дар любой ҷо мегӯянд. ман имрӯз мебахшам қонунҳои осмонӣ бояд битарсам. бале мехоҳам, хоҳиш дорум. ҳамин сабаб не қонунҳои осмонӣ. ёки қонунш агар мусулмон боша қонунҳои шумо осмонӣ нест. чӣ ба гане 5 вақт намоз мехонем, чӣ ба рӯза мегирем. мо бо қонунҳои осмонӣ амал мекунем. чиз нав заядам уже 20%. субҳаналлоҳ. ришот ҳаме чӣ надодарак хай ҳеҷ гап нест. ҳаётай и ҳаёт чӣ меганам кали кам имтиҳонот дора, зиндон, ришчинӣ меган ку ба амбур мечинам, ба даст мечинам, мисол задан, ток, свет, исӯсу ҳаётай хай. ҳамин мақсади ти чиай? дар Тоҷикистон ҳамо озод бигарданд. чӣ хелай? та ҳамаи видео мегӯм ку мисол дар Тоҷикистон нарасанд демократӣ меган, як ҷошона ҷиққан ҳукуматдоро охи барои мунофиқишон меган ки Тоҷикистон мо демократияи исломӣ нестай. бале демократӣ маънои ӯро дорад ки ҳиҷобша мепӯша, мини-юбкаша мепӯша. аммо ин мунофиқои имрӯз ҳукуматӣ мини-юбкаро мемонанд бигарданд, ҳеҷ кай тишона меган, аммо касе ки ҳиҷоб мепӯша онҳоро меқапанд, меган ин миллат аз миллати тоҷик нестай. яъне ки чанд вайнои беномусишонро бо нишон метиҳанд ва шахсоне ки онҳоро пиштигирӣ мекунанд онҳоро номус мебошанд. онҳоро фард рӯзи қиёмат ҳамчун як ҷабрдида мехезанд дар пеши Аллоҳ, яъне ки ҳамчун як золим, ҳамчун як зулмкор, касе ки пиштии золимҳоро гирифт. мефаҳмед? баъд сматаи одам ҷоҳил буд, ҷоҳил набуд, яъне медонист мекард, бара қасд мекард. фаҳмед? одаме ки медонаву мекунад, ӯ чанд вайнои бо азобаш зиёдтарад. ҳузур бошӣ биё Тоҷикистон гапзаку дар пеши қонун. якумш ки ӯ қонуне ки дар Тоҷикистон ҳастай, ӯ қонунҳо агар ки як қадр медоштанд, ҳукуматгиҳо дар пеши ӯ қонунҳо амал бо қонунҳои бировардагиашон амал мекарданд. вақте ки имрӯз ҳукуматдорои Тоҷикистон қонунро амал намекунанд, қонунҳо барои ман аку ҳеҷ нестай, қабулшон надорам. даже вообще қонун нест, як беззакония мегӯям бо забони русӣ, як бесоҳибӣ бо забони тоҷикӣ. фаҳмидед? барои камбағала қонунай, барои одами сумдора ёки вазифадора қонун нест. мефаҳмед? ноадолатӣ
долго намедай ба ҷон бозӣ дорӣ. Субҳаналлоҳ, ё намуд ман ба ҷонам бозӣ дорам. хуб пасон чӣ гап мешавад? Пасон ман мемирам, маро мекушанд. ки ҷо мерам? яне ягон ҷое мерам ки касони ношиносай ба назди Аллоҳ бармегардам. ба назди Аллоҳ ҳамчун мисоли дам ҳамчун як шахсе ки як бандае ки дин ман пиштигирӣ кардам ва дар пеши Аллоҳ иншааллоҳ ки умед дорам бо сари баланд мехезам, бо сари баланд гап мезанам, бо сари баланд мегӯям ки Аллоҳ ман дини шуморо ҳимоят кардам. Валлоҳи шумо намуд гап мезанед. Шумо чӣ? Шумо долга намеред. Шумо қиёматон сӯхтагиай. Шумо қиёматон сӯхтагиай. Имрӯз мегӯям Абдурахмон долга намерад. Субҳаналлоҳ. чиқадр ки чӣ мегӯянд домоди президент шавад. Домоди президент ки як бозора меравад дизди кардан. Чӣ мегӯянд? Дизди мебар рейдерский захват мегӯянд. Рейдерский захват кардасай дар онҷа домоди президенти Тоҷикистон мегӯяд ки номард бошам, зинда бошам. ҳамхеле гапҳо доштем ва ё типа номард бошем, зинда бошем. мард бошам, зинда бошам. Умрмам кӯтоҳ ҳам боша, зато мард бошам. муъмин бошам аз ҳама муҳимаш. фаҳмидед? мо хеле взглядҳо ё ки ақидаҳои ҳукуматӣ ё ки хеле номардӣ надорем. ранги домоди президенти Тоҷикистон. мо алҳамдулиллаҳ муъмин мо мардҳо мебошем. мо сари баландем. ишм гӯ аз Эмомалӣ раҳмонтон болоим. ма алҳамдулиллаҳ Аллоҳ чанд қай ки дар ман риш додай мондам. чунки расули Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам фармон додагиай. расули Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам чӣ гуфтак ба саҳобагон? Ба саҳобагон гуфт ки аз мушрикон фарқ бикунед. ба саҳобагон яъне ки барои тамоми муслимина, чунки охирон паёмбарай. гуфт аз мушрикон фарқ бикунед. мӯйлабитона кам кунед ва ришотона моне дароз шавад. ма чиста ба гуфти ба гапи паёмбар кардастам. ягон соҳабае набуд ки ришош метрошиду бериш мегашт. фаҳмидед? имрӯз Эмомалӣ дар Аллоҳ риш додаян, риши хеле фасон додагиай, не ки риш намемонад. аммо ма чанд қай ки риши додагиай, имрӯз меган ҳукуматиҳо дар ришит фалон кунем, ту дар риш намезеба. як хел духтаро менависанд ки риш намезеба. охи риш барои зебида нестай, ҳиҷоб барои зебида нест. ин фармонай. ин фармони ҷаноби моай, расули Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам. ҳиҷоб фармони илоҳияй. бояд нигоҳ накунем ти дар мезеба ё ки намезеба. фаҳмидед? бояд бимонӣ. тамом. бечораҳо аз пушти Эмомалӣ аз дин хориҷ шуда истодаанд, аммо худшонам хабар надоранд. валлоҳи қасам, бале, гаптон дурустай. валлоҳи вақте ки ҳамин интернет медорам, ба номи Аллоҳ қасам просто мехонам, уже туп айдин биромаде санидин хориҷ шуда. мега дар ришит фалон кунам. дар ришти бизриш фалон кунам. бача одам аз ислом хориҷ мешава. охи ин риш суннатай. нахо шумо як атрибути дини ислом ақорат кунед ки даштон кунед. Аллоҳу акбар. имрӯз меган ки медонед, мисол шумо гапа бибинед, меган Эмомалӣ раҳмон дар шумо таъзим бояд кунед. Эмомалӣ раҳмон иқтидора боло, аъузу биллаҳ. ин одам чӣ хел мусулмон мебоша? Ода дар бораи дискотека дар душанбе сухане мегуфтӣ? ма наша общество в упадке на данный момент. яъне миллати тоҷика бибинед, фоҳишҳо чӣ хел бисёр шидай. имрӯз чӣ хел одамони бенангу беномус зиёд шидагианд дар Тоҷикистон. занҳои бетаълиму бетарбия. яъне ки медонед чӣ? даштон мекунанд чӣ хеле бешарму ҳаё. занҳои бешарму ҳаё зиёд шидай. дар интернету, дар инстаграму иқадар ақоратҳо мекунанд дигару дигар. чеченсоро бинед? чеченсо чӣ коро мераванд як та мехапанд. иншааллоҳ ба Тоҷикистон бармегардем. инами корое ки имрӯз обури миллати тоҷика паст мекунанд ку иншааллоҳ, яъне як та қапида мешаванд. баъди ҳамин корошон мисол амтаи коро дар оянда бикунанд, бахшиш мепурсанд дар пеши камера ва ин корошона чӣ сабаб чӣ мегӯянд дигар такрор намекунанд. аммо дар он вақте ки имрӯз дар сари қадрати мо беномусо шиштагианд, барои беномусоро фарқ надорад. беномусо чӣ мега барои вавера плюсае ки духтарон хеле бешарм шидан гиранд, чунки зинокор будиянд. чӣ хеле маълум шид то ки бо духтаро зиёдтар хоб кунанд дигару дигар кунанд. бодарони азиз, аз ҳамин сабаб имрӯз ӯ беномусо дар фарқш нест ки миллати тоҷика шарманда мекунад ки не лиш ба арӯз боша, лиш ба мошин боша, лиш ба вазифа ва сум кайф кунанд гардан. мефаҳмед? иншааллоҳ ки ёра бояд ҳамаш ҳалиш кунем. бодарони азиз, афғанов гапҳои нодуруст мезадай. все ума в упадке. толиб, бале, гаптон дуруст борда ҷони азиз. валлоҳи гаптон дуруст. афсусад афсус. яъне ки бояд сар кунем да, на самом деле бояд одам кӯшиш. Абдураҳмон, худатро эҳтиёт кун. ту имрӯз ба миллат лозим ҳастӣ. Абдураҳман чиҷе? хуб, ҷазакаллоҳу хайран бодаҷон. рӯз старатсам мекунам, ба хидмат нигоҳ мекунам кам беш. ростига ҳиҷоб бо ҳиҷоб мегарданд. машаллоҳ озод ҳама мегарданд.
делать как чеченцы, ты не думаешь, что это делать как чеченцы, ты не думаешь, что это показушно? Мами соловардам, майны садасадна гуфтесам ки ранги амонҳо, яъне фарқ дора. Аммо теоретически як предполагать кардам ки типа ҳамихе аузу билlah типа гуфтам қариб типа ҳамихе да короче. яъне ки имрӯз мехазанам хайн иншалло ки дар оянда яъне ки як роҳи дига аст мисол чеченсон не яъне мисол одамо фаъолияташон зиёд мекунанд яъне телеканалҳо кушода мешаванд телеканалҳое ки одаморо насиҳат мекунанд иншалло аз оятҳои қуръон гап мезананд аз ҳадисҳои расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам гап мезананд ва ҷомеа алиш мешавад иншалло фаҳмиден инами уже беҳтарин решение аз оне ки барои бихапӣ бигӯй ки бодар наки кора ки мисол вақте гапа нагирӣ баъд каме нашкунӣ чӣ мегам бахшиш пурса ай тамоми миллат ва чандин решениҳои дига астае просто ҳозир яке саросима будам ям хе гуфтам ки шумо уже сахти бадаш қапиден ва ҷон зая тамом шид бордорони азиз бале зайди вара уже тамом шид тақрибан 9% дига дорам аллоҳ аз шумо розӣ боша аллоҳ аз шумо розӣ боша ва иншааллоҳ ки дар чӣ мегам дар хати алоқаем гуфти тоҷикии худам хеле мегӯем ку машоаллоҳ яъне бо дар видео дар навбарҳои оянда во мехӯрем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу.